Жириновский чамадон гуфт, а ман мегум пакети танген тай кашид. Нахуй ай Республика Таҷикистон. Кадоми недовольный ай давлати миллат. Салом алейкум, мардуми шарифи Тоҷикистон. Номи ман Аюб. Як назати менависа, хой мегин, хато намекунӣ, менависа. Барои чи як сол мешава, ай 1300 нафар зиёдтара тамошо намекунам? Ту вора ки чӣ просмотр дорам? Э, хоино, агар ман да просмотр, подписчик мегин, чӣ мегин, дар кор мебуд, ман мебуромадам, ба забони урусӣ зидди Европа мат ваю гуфта гап мезадам. Ман юрист аст, мебуромадам, ба забони русӣ юриспруденс гап мезанам. Як ҳамкурси ман миллион просмотр дорад, 18 000 доллар доход дорад ҳар моҳ. Не ки мана пул дар кор нест, ман ради пул накесам, ман ради ҷавоно кесам. Пула любое время меоем. Ояндаи миллата мехоҳем, ман мехоҳам ояндаи миллата. Вале ки ҳастанд ҷавоное, ки ҳарфи сера 32 солаа, не ки айноя сафедорон занг мезанад через як бародар, як сафедорончии дига мара занг мезанад, мега: «Исоқов Аюб, биги як фалонш ки ке тра ҳарчи гап мезанад». Занг зад, гуфта ки намура бугу, зидди ҳамо ҳазрато гап назана. Бесавода, ҳарфи се навишта наметона, се шохи сетаа мега. Одаме ки постоянно комментария менависа аз модари ма. Ма як бора гуфтумуш, гап шӯриш кардам, ки биҷиқ биши, гуфтум, пацан гум шид, сразу территория Российской Федерация даф шид. Ё ки якта дигааш, агар шумо зидди зани тоҷик гап мезанед, дига ман хаб намекунам. Якта дигааш, бывший милисаи нояи панҷ рӯ парум хатим гап зад. Чӣ дурӯғ мегӯм? Рӯ пару хатим гап зад. Ту мегӯяд, як сафедор чизи ки вот рафтеси во оянда ихе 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 механдада. Хапун ку бисёр айтари одамо. Ман медонам, беақлш бисёра, бесаводш бисёра. Не ки ту, Муҳаммад Иқбол, буромада свет надорем, чӣ кор кунем? Барое ки шумо виноватен, назатиё виноватай, долбоёби Нурид виноват аст. Дар ин ҷо дуздидем пуломона, буҷета тухмутол кардем, шумо кардем шакало. Имрӯз свет надорем, вай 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 нест, вай вай дар сари қабри Нурӣ долбоёбо. Ё ки Радио Озодӣ ниё ки ду подонка мебурора, ба гап мезана. Ман ҳайрон мешавам барои ҳамин Радио Озодӣ. Охи хаи дар ягон ҷо нестари. Ту бубро, як хоина бубро, як ватандӯста буброр, савол ҷавоб мавзӯъ табуон гап зана. Ду подонка буровардагет, ду мусора буровардагет. Чун чӣ гап зесан, мефаҳмӣ? Ё-моё, чун чӣ гап зесан, мама намефаҳмӣ, ё чӣ гап мезанам, просто хандак мегирад. Ай чӣ гап зесан? Радио Озодӣ, вы чё, дурак, что ли? Алё, мега ку худо раҳматш куна, хеле одами хуб буд. Жириновский гуфта буд мусрора, хоинора, именно олигархора, одамое ки недовольный буданд. Кадом мегуфт недовольный, гуфт: «Чамадон, аэропорт нахуй». А имрӯз ман мехоҳам ина такрор кунам. Ман мехоҳам, кадомет недовольный назати группаи 24, меня плевать, каси недовольный, именно недовольный ай давлат и ҳукумат, тангени пакети танген дар тай кашад, иди нахуй, блядь. Бо мегумад, Жириновский чамадон гуфт, а ман мегум пакети танген тай кашад. Нахуй ай Республика Таҷикистон. Кадоме недовольный ай давлати миллат. Хорошо? Долбоёбо. Гап мезани, изо накашта, бимбирен Аристона. Долбоёбо. Ҷавоб метен шумо. Имя назад ё. Садқай намихед президент кунад шуморо. Бимбирен Аристонда. Э, бимбир, Муҳаммад Иқбол. Э, долбоёб, тура падарат фурӯхта буда. Ту ғулом будӣ. Ай тай афғонон тура кашидан овардан, озодат кардан. Ту имрӯз хеста гап задиси. Мудак, сука, блядь. Подонок. Мразь. Ты, сука, ответишь за все. Кадоме недовольный. Кадоме недовольный. Бо мегумад. Нахуй. Кадоме недовольный, нахуй, блядь. Хорошо? Нахуй. Нахуй, блядь.